терроризм ва экстремизм аз мушкилоти глобалии замони мо ба ҳисоб меравад. терроризм дар ҳама гуна шакл ба яке аз бемориҳои хатарноки ҷомеаи муосир табдил ёфта, ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун як ҷузъи ҷомеаи ҷаҳонӣ мубориза бо терроризмро муҳимтарин вазифаи таъмини амнияти миллии худ ва тамоми ҷаҳон медонад ва ҷонибдории таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳо дар ин самт мебошад. фикру ақидаҳо вобаста ба шомилшавии идея аз ҷавонон ба ташкилотҳои террористӣ, экстремистӣ гуногун аст ва аксарият ба он назаранд ашхоси хиёнатпешаву бадхоҳ бо мақсади амалӣ намудани ҳадафҳои носолим содир намудани амалҳои террористӣ, экстремистӣ бо роҳи фиреб, мағзшӯӣ, мафкураи қисман мардуми ноогоҳ бахусус ҷавонони аз дониш дурмондаро халалдор мекунанд ва онҳо ки аксаран дар бораи ҳадафҳои нопоки чунин ташкилотҳои ифротгаро маълумоти кофӣ надоранд, зуду осон фирефта мешаванд. аз тарафи прокуратураи ноҳияи ҷайҳун баҳри пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистиву террористӣ нақшачорабиниҳо тартиб дода шуда, дар байни аҳолӣ ва тамоми ташкилоту муассисаҳо пайваста суҳбату вохӯриҳо гузаронда, то он ки ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои тунраву экстремистӣ шомил нашаванд. аксарияти ҷавонони мо ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистӣ шомил мешаванд. ин пеш аз ҳама аз надоништани дониши ҳуқуқӣ ва дониши махсус. бештар ҷавонони мо бо шабакаҳои иҷтимоӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои тунрав шомил мешаванд, ақидаҳои онҳоро дастгирӣ мекунанд. инчунин падару модарон аз беназоратии фарзандонашон ки тарзи дуруст бурдани шабакаҳои иҷтимоиро фарзандони онҳо намеонанд ва онҳо мехӯранд. прокуратураи ноҳияи ҷайҳун баҳри решакан намудани чунин кирдорҳои номатлуб дар байни кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва соҳаи маориф, тандурустӣ пайваста суҳбату вохӯриҳо мегузаронанд, то он ки ҷавонон ба чунин ҳизбу ҳаракатҳо шомил нашаванд. вазъи кунунии ҷаҳони муосир ташвишовар буда, паҳншавӣ бо сурати зуҳуроти басу мураккаб ва барои ҷомеаи башарӣ даҳшатовари ифротгароӣ, экстремизм ва терроризм диққати ҳамагонро ҷалб намудааст. дар шароити тағйир ёфтани вазъи глобаликии ҷаҳон ва афзоиши таҳдиду хатарҳои нав ки ба рушди давлатдории миллӣ ва манфиатҳои милливу давлатӣ монеаҳои ҷиддӣ эҷод мекунад, зарур аст ки пеш аз ҳама зиракии сиёсиро аз даст надиҳем. оқибатҳои ҷавонон ва ба ҷони худашон хатар меорад. инчунин оилаҳои онҳо бесаробон мемонанд, падару модарони онҳо аз фарзандон маҳрум мегарданд. инчунин паси панҷара мешаванд шаҳрвандоне ки ба чунин ҳаракатҳо даст мезананд. обрӯи миллату давлати моро дар арсаи байналмилалӣ паст менамоянд, чунки мо ҳамавақт баҳри буруҷкунии истиқлолияти давлатӣ, ваҳдати миллӣ кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки ҷавонон ба чунин ҳизбу ҳаракатҳо шомил нагарданд. лозим ба зикр аст ки осиёи марказӣ соли 2011 аз аввалин минтақае буд ки нақшаи амалии муштаракро барои татбиқи стратегияи глобалии зидди террористии Созмони Милали Муттаҳид қабул кард. дар раванди сиёсӣ дар мубориза бо терроризм дар баробари давлатҳои бузург ҷумҳурии Тоҷикистон низ нақши муҳим дорад. Тоҷикистон тамоми кӯшишҳоро ба харҷ медиҳад то оқибатҳои хатарнок ва пешгӯишавандаро ки инсоният аллакай аз сар мегузаронад пешгирӣ кунад. таъсири зиёновари терроризм ба ҳуқуқ ва амнияти башар дар зинаҳои болоии Созмони Милали Муттаҳид аз ҷумла Шӯрои амният, комиссияи собиқи ҳуқуқи башар ва шӯрои нави ҳуқуқи башар эътироф шуда, давлатҳо муайян карданд ки терроризм ба шаъну шараф ва амнияти инсоният ба ҷони одамони бегуноҳ таҳдид мекунад ва барои одамон фазои тарсу ҳаросро эҷод менамояд, ки онҳо озодиро эҳсос намекунанд, ҳуқуқҳои инсонро аз байн мебарад, ба волояти қонун таъсири манфӣ мерасонад
ва ба фаъолияти ҷомеаи шаҳрвандӣ халал ворид мекунад. Терроризм ҳадафи вайрон кардани асосҳои демократии ҷомеа ва ноустувории ҳукуматҳои қонуниро дошта ба тараққиёти иҷтимоию иқтисодии давлатҳо таъсири манфӣ расонида, муносибатҳои дӯстонаи байни давлатҳоро зери хавф мегузорад ва ба ҳамкории давлатҳо, аз ҷумла ба ҳамкорӣ барои тараққиёт таъсири манфӣ мерасонад, ба ҳудуд ва амнияти давлатҳо дар сатҳи байналмилалӣ таҳдид мекунад. дар шароити ҳасоси вазъи сиёсии ҷаҳон ҳар як фарди соҳибмаърифат бахусус падару модаронро лозим меояд ки ба тарбияи фарзандон диққати аввалиндараҷа ва ҳамаҷониба равона созанд. бояд ҷавонон огаҳ бошанд ки тақлидҳои куркурона ва дунболи гурӯҳҳои ифротӣ рафтан, шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ оқибати ногувор дорад. фаромӯш набояд кард ки ҳар як шаҳрванд, ҳар як фарди ин ҷомеа барои ҳифзи истиқлолият ва якпорчагии кишвар масъулу муаззафанд. мо бояд шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама мақомотҳои қудратӣ он дастуру супоришҳое ки асосудори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар паёмҳо ва дар минбарҳое ки баромад мекунад қайд мекунад, якҷоя сармашқи кори худ намуда баҳри пешгирии шомил шавидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистию террористӣ кӯшиш ба харҷ диҳем, то он ки ҷавонони мо ба чунин ҳизбҳои мамнӯе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти онҳо манъ кардааст шомил нагарданд. инчунин аз лаҳзаи боғча, мактаб ва то оила мо бояд пайваста ба фарзандони худ суҳбату вохӯрӣ гузаронем, он ки ҳисси баланди ватандорӣ, инчунин маърифати ҳуқуқӣ, то он ки фарзандони мо маълумоти кофӣ дошта бошанд. ҳар фарди солимфикр, бошарафу ватандӯст, худшинос бояд ин ватан, ин хоки аҷдодиро дӯст дорем, истиқлолият ва арзишҳои миллии худро аз ҳама хатару таҳдидҳо, бахусус амалҳои террористиву экстремистӣ ҳифз намоем. бо дарки баланди масъулият, эҳсоси гарми ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ, қадр кардани истиқлолу озодӣ, ҳаёти дурахшонро барои худ ва ояндагон фароҳам оварем. маъруфи назрӣ, Фахриддини Карим, Намузали Эргаш, барои барномаи иттилоъоти ахбор.